ислам, ту дер боз орзу мекарди ки дар ин ҷо дар Нью-Йорк баромад кунӣ. Чӣ қадар ту шодӣ ки дар ин ҷо баромад мекунӣ? ба назари ман ин аз ҳама ҳафтаи беҳтарин пеш аз муҳориба аст. Худро барои вазнкамкунӣ азоб намедиҳум ва дар Нью-Йорк қарор дорам. Ҳамаи чиз беҳтарин аст. ту аллакай чанд сол шуд мегуфтӣ ки барои дуюм камарбанд ҷангидан мехоҳӣ. Ба ғайр аз ин, вақте ки ту камарбанди вазни сабукро озод кардӣ, ту ба ман шахсан гуфтӣ ки вазн кам кардан душвор аст. Гӯё ки ҳозир худро ҷангвари вазни нимёна ҳис мекунӣ. Бале, вақте ки ман Джекро аз наздикӣ дидум, ба назари ман мо баробарем. ва ман фикр намекунам ки барои ин вазн майдаём. ман хеле ҷиддӣ программаи вазнгириро риоя кардам ва барои ҷанг омодаём. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. аз муҳорибаи рӯбарӯ бо Джек чӣ фаҳмидид? ман ӯро аллакай дар пер дида будум. ягон чизи махсус. ман ӯро аз наздикӣ дидум, тамом. ман дар чашмони ӯ ягон чиз надидум. баъзе вақт мепурсанд ки дар чашмони рақиб чӣ дидӣ? Ягон чиз. ман бо ҳамдастаи ту Умар суҳбат кардам ва ӯ гуфт ки ту нақшаи ABCD дорӣ. оё ту ҳамин қадар хуб барои Джек омодаӣ? ба фикри ту агар нақшаҳои асосӣ кор накунанд, ту боқимондаашро ба кор медарорӣ? умедворам ки не. умедворам ки нақшаи А кор мекунад. агар ки не, пас мо меҳнати зиёд кардем. аён аст ки дар октагон ҳама кора шуданаш мумкин аст, лекин ман барои ҷанг тайёрам. ба назар гирифтан сиёҳии поёни чашми туро гуфта мешавад ки лагери тамринии вазнин доштӣ. рости гап бале, ин аз ҳама лагери вазнин дар карьераи ман буд. ман тамринҳоро 3 моҳ пеш оғоз кардам ва бале, вазнин буданд. бисёри мутахассисоне ки муҳорибаи шуморо пешгӯӣ мекунанд, мегӯянд ки агар ту Джекро боз ва боз ба замин афтонида натавонӣ, пас дар стойка ту ғолиб шуда наметавонӣ. агар ҳамин гуна шавад, ту омода ҳастӣ исбот кунӣ ки онҳо иштибоҳ мекунанд. гӯш кунед. ман ба шумо ба боварӣ гуфта метавонам ки ман омодаам дар ҳама мавқеъ ҷангам, дар зарбазанӣ ё гӯштин. ман бо беҳтарин зарбазанҳои вазни сабук зарбазанӣ кардам. бо Порье, бо Волк. бале, ӯ аз текдаунҳои ман худро ҳимоя карда метавонад, лекин ман бо ӯ дар стойка меҷангам ва кӯшиш мекунам ки боз ӯро ба замин афтонам, чунки ин на бокс, на гӯштин аст, ин ММА аст. ҳамчунин мегӯянд ки ту 11-ум ҷангваре мешавӣ ки соҳиби дуюм камарбанд шудан мехоҳад. ба ғайр аз ин, ту бо рекорди Андерсон Силва дар ғалабаҳои пайдарҳам баробар шуда метавонӣ. ба фикри ту, агар ту пирӯз шавӣ, туро яке аз бузургтаринҳо дар ин варзиш гуфта мешавад. ҳозир ман ин чизҳоро фикр намекунам. ҳозирашда оиди рекорди Силва фикр намекунам, чунки ҳамаи таваҷҷӯҳи ман дар Джек Маддалена аст. ман ин камарбандро гирифтан мехоҳам. ислам, гӯ ки барои ту аввалин чемпион дар 2 вазн аз Доғистон шудан чӣ маъно дорад? аз Доғистон? ин беҳтарин аст. ман 10-ум варзигар шуда метавонам ки дар дигар вазн камарбандро гирифта тавонист. бешубҳа, барои ман ин дастоварди калон аст, ин муҳорибаи калон аст. ислам, агар ту пирӯз шавӣ, пас ту аввалин чемпиони вазни сабук мешавӣ ки дар вазни нимёна чемпион шуда тавонист. ин корро Досанос ва Макгрегор карда натавонистанд. ин гуна дастовард барои ту чӣ маъно дорад? чӣ гунае ки ман аллакай гуфтам, барои ман ин аз ҳама визов, аз ҳама ҷанги ҷиддӣ дар карьерам аст. илова бар ин ҷанг дар ин ҷо дар Нью-Йорк мегузарад, майдони Мэдисон Сквер Гарден. ва ин аз ҳама муҳорибаи вазнин аст, лекин ман тайёрам. ислам, Джек дар яке аз интервюҳо гуфт ки ҳамчун ҷангвари ММА ӯ аз ту дида зуртар аст ва ният дорад ки ҷои туро дар рӯйхати паунд-фу-паунд ишғол кунад. ту дар ин бора чӣ фикр дорӣ? ягон кас ба ин чиз бовар намекунад. ӯ мушзани беҳтарин аст, ҷангвари хуб. лекин ман медонам ки дар малакаҳо ман зуртарам.
ислам мушакҳои ту калон шуданд ва гӯй ки тобоварӣ ту чӣ гуна ин чизро бардошт мекунад. ман худро хеле хуб ҳис мекунам. вазн гирифтан осон набуд. 1 моҳ танҳо дар ин чиз сарф кардем. бадансозӣ, хӯрока. аммо дар умум ман худро хеле хуб ҳис мекунам. дар спарингҳо ки 2 ҳафта пеш гузаронида будем, ман худро хеле хуб ҳис мекардам. вақте ки ман дар вазни сабук баромад мекардам, дар ин вақт ман дар фикри вазн камкунӣ будам. ҳозир бошад чунин мушкилиҳо нест. ман дигар фикр намекунам ки вазн камкунӣ вазнин маро интизор аст. ту гуфтӣ ки дуюм камарбандро соҳиб шудан барои мероси ту хеле муҳим аст. барои чӣ ту чунин фикр мекунӣ? ман чанд маротиба оиди дуюм камарбанд гап зада будам. дар вазни сабук ман вазифаи худро ба пуррагӣ иҷро кардам. камарбандро аз ҳама зиёд ҳимоя кардам. дар ҷангҳои калон иштирок кардам. аммо ҳозир вақти ба боло баромадан омадааст. ман фикр мекунам ки ин чизро арзандаем ки барои дуюм камарбанд ҷангум. ислам чунин савол аз рӯи малакаҳо бо ҳамаи онҳое ки ту ҷангидаи Маддаленаро чӣ гуна баҳо медиҳӣ? фикр мекунам ки ӯ дар топ 3 шомил мешавад. танҳо ба хотире ки ӯ чемпион аст ва чемпиони UFC будан маънои калон дорад. ислам, вақте ту мегӯӣ ки ин аз ҳама муҳорибаи вазнин дар карьерат мешавад, ту чиро дар назар дорӣ? Джек чунин ҷангвари сахт аст ё ин ки ӯ калон аст? Не барои қадду қомат, балки ӯ ҷангвари хуб аст. ман муҳорибаҳои ӯро бо Билол ва дигар ҷангварон тамошо кардам. ӯ дар ҳақиқат дар ҳама мавқеъ хуб аст. аён аст ки дар зарбазанӣ ӯ беҳтарин аст, лекин дар гӯштӣ низ ӯ худро хуб ҳимоя мекунад. вақте ягон кас ӯро меафтонад, ӯ худро гум намекунад. ӯ ба поварӣ гӯштин мегирад. лекин ман медонам ки малакаҳои ман зӯртар аст. баъди оне ки ту камарбанди худро озод кардӣ, топурия бо ту ҷангидан мехоҳад. ту оиди ӯ ҳамчун чемпион чӣ фикр дорӣ? бале, ҳозир ӯ камарбандро гирифт, лекин мебинем ки чӣ гап мешавад. ӯ бо ман ҷангидан мехоҳад, лекин мебинем ки баъди ин муҳориба чӣ гап мешавад. мебинем ки ягон кор карда мешавад ё не. ҳама ин ҷангро мехоҳанд. мебинем ки ташкил карда мешавад ё не. Джек гуфт ки қасди Волконовскиро гирифтан мехоҳад. дар ин бора чӣ фикр дорӣ? Волк дар дуюм ҷанг қасдии худро аз якум ҷанг гирифтан мехост, лекин ҳама диданд ки чӣ гап шуд. ин фикри хуб нест. ту гуфтӣ ки баъди ин ҷанг бо Камару Усман ҷангидан мехоҳӣ, лекин дар вазни нимёна ҷангварони хуб бисёранд. ягон касе дигар дар ҳадафи ту ҳаст? Кӣ боз дар он ҷо ҳаст? Масалан, Шавқат. ӯ осеб дорад. боз Шон Бреди ҳаст. фикр мекунам ки баъди ин турнир довталаб маълум мешавад. ман номи Усманро гирифтам, чунки ӯ аз ҳама ҷангвари машҳури ин вазн аст. ӯ аз ҳама зиёд ҳимояи камарбанд дорад ва боз дигар чизҳо. ӯ ҳозир дар рейтинг дар ҷои хуб қарор дорад ва ӯ Хоаким Баклиро шикаст дод, ки довталаб ба ҳисоб мерафт. ислам, дар чанд соли охир аввалин маротиба ту бе камарбанд интервю дода истодаӣ. ин чиз ғайриоддӣ аст? бале, ин чиз ғайриоддӣ аст. ин чизро бояд тағйир диҳем. рӯзи шанбе тағйир медиҳем. Джек, баъди ғалаба дар ҷанг зидди Билол, ба ту дарҳол савол оиди муҳориба зидди Ислам доданд. гӯй ки чӣ гуна аст вақте ки чанд рӯзи дигар мондааст барои муҳориба зидди шахсе ки оиди ӯ ба ту саволҳои бисёр медоданд. ман интизорам. ин визови калон аст, яке аз беҳтарин ҷангварони UFC. ман омодаам ки худро дар ҷанг зидди ӯ санҷум. ҳамчунин баъди ҷанг бо Билол, ту гуфтӣ ки ин муҳориба тамрини хуб буд пеш аз ҷанг зидди Махачев. ту ҳоло ҳам ҳамон гуна фикр мекунӣ ё ту ин чизро дар ҳамон лаҳза гуфтӣ? албатта не. Ислам гӯштингире ҳаст ки тамоми 5 раунд ба пеш меравад. барои ҳамин бале, ҳоло ҳам ҳамон гуна фикр мекунам. ҳамаи интервюҳои туро тамошо карда дида мешавад ки ту ва дастаат боварии сахт доред ки Исламро шикаст медиҳед. ту мегӯӣ ки ӯро фавран шикаст медиҳӣ, ӯро манъ мекунӣ. гӯй ки барои чӣ ту ин қадар ба худ боварӣ дорӣ? ман ба худ ва дастаи худ боварӣ дорам ва ба омодагиҳои худ боварӣ дорам. ҳамаи рақибони пешинаи Исламро мо мепурсидем ки текдаунҳои ӯро чӣ гуна манъ мекунед, лекин ту аввалине ҳасте мегӯӣ ки барои ту фарқ надорад ки туро меафтонад ё не, чунки ту ба по мехезӣ. ба фикри ту рақибони пешинаи ӯ иштибоҳ мекарданд. албатта, вақте ба ҷанги 5 раунда зидди ӯ мебароед, дар як лаҳза ӯ аниқ туро меафтонад. ба ғайр аз ин, ӯ дар ҷанг бо беҳтарин аз беҳтаринҳо санҷиш гузаштааст. беҳтараш албатта ки дар масоҳат ҷангидан дар кор ки ӯ маро наафтонад, лекин агар ки ин кор рух диҳад, пас ҳеҷ гап не.
ҳамчунин мегӯянд ки ислам дар раундҳои охир хаста мешавад. То чӣ андоза ин ҳақиқат дорад, чунки ӯ Пориеро дар панҷум раунд нафасгир кард ва тамоми 5 раунд бо волк ҷангид. дар муҳорибаи 5 раунда ҳама хаста мешаванд, лекин ма ба нақшаи худ боварӣ дорам ва фикр мекунем ки ӯро хаста мекунем. Джек вақте ислам гуфт ки ба вазн нимёна мебарояд, дар он ҷо ягон ҷанговареро намебинад ки ба ӯ проблема сохта тавонад. Ту дар ин бора чӣ фикр дорӣ? Мебинем ки чӣ гап мешавад. Фикр мекунем ки дар ин ҷо ҳар як ҷанг вазнин шуда метавонад. Агар ту чунин фикр кунӣ, пас туро мушкилиҳо интизор аст. бисёри мутахассисон боварӣ доранд ки ту ғолиб мешавӣ. Ба назар гирифтан ки зидди Билол чӣ гуна ҷангидӣ, чунки стили онҳо монанд аст ва онҳо якҷоя тамрин карда буданд. Худи ту чӣ фикр дорӣ? Ма фикр мекунам ки ин муҳорибаи тамоман дигар мешавад, чунки Билол баъзе чизҳоро аз Ислам зуртар мекунад, а Ислам бошад дар баъзе ҷойҳо аз Билол зуртар аст. Ман барои ҷанги ҷиддӣ омода шуда истодаам. Ислам гуфт ки баъди туро шикаст додан бо камару Усман ҷангидан мехоҳад, лекин дар ин турнир ва дар турнири оянда бисёри ҷанговарони вазн нимёна баромад мекунанд. Худи ту камарбандро зидди кӣ ҳимоя кардан мехостӣ? ин чиз аз 2-3 ҳафтаи оянда вобаста аст, чунки баъди якчанд ҳафта боз турнир мегузарад ки дар он ҷанговарони топи вазн нимёна меҷанганд. Мебинем ки ба топ 5 кӣ мебарояд. Ту бо Ислам муҳорибаи рӯбарӯ гузаронидӣ. Оиди қадду қомат ва қувваи ӯ чӣ гуфта метавонӣ? Ягон чизи махсус, ҳамаи кор дар бинои баланд гузашт ва ман аллакай аз ин чиз дар ҳайрат будум. Барои ҳамин ягон чиз дар ёд намонд. Ту аз баландӣ метарсӣ? Бале. Ислам дар ин ҷанг ситораи калон аст ва аз ту дида ӯ дорад чизеро ки аз даст дода метавонад. Ту шод ҳастӣ ки ҳама таваҷҷӯҳ ва ҳама фишор дар ӯст. Бале, ин чиз ба ман писанд аст.